одаме ки фикронаи сарватмандӣ дорад, вай сармоя ҷамъ кардана сар мекунад. шумо сармоя ҷамъ кардед? Агар ҷамъ карда боша хеле хуб. ман хеле хурсандам ки шумо ин кора кардед. сармоя ҷамъ кунед. ҷамъ кардан гиред сармоя. ҷамъ кардагӣ бошедага, значит шумо фаҳмишатон дигар шуд. Значит шумо фаҳмидед ки сармоя ҷамъ кардан дар кор. Барои чӣ? Барои ки агар камтар сармоя ҷамъ карда бошед, мо ҳамин пула корфармида метоем. Аста-аста. Ман гуфта як чанда бизнесоя гуфтам. Агар шумо бизнесои ман гуфтаги шумо фаҳмиде чӣ хел пула корфармида наша, гирифта сар кардан гиред. Кардан гиред, натарсида. ҳамин дарсои мана гашта баргашта гӯш карда ба сари бизнес шуда кардан гиред. Натарсида бизнеса кардан гиред. неё агар шумо ягон бизнес дига хел мекардаги бошеду ман гап назада бошам дар ин дарсо, ҳеҷ гап не, шумо нависед, ман дар ин борам бо серам як рӯз гап мезанам. Одаме ки фикронаи сарватмандӣ дорад, бояд сармоя ҷамъ кунад. Вай бояд фаҳмад ки як рӯз ту пир мешӣ, як рӯз саломатӣ дар даст мерад. Ту ҳама вақт кор кардан наметавӣ. Агар шумо якта маош хатти зиндагӣ карда истода бошед, ҳаёти шумо як қадама камбағалиай. Як қадама камбағалиай. Чиба ки агар ҳамин рӯз бекор мондед, зиндагӣ гурзонда наметавед. ризқа худовандай, не ки даромада сохтан дар кор. меҳнат кардан дар кор, даромада сохтан дар кор. ақли худам кор фармидан дар кор.